саади маҳдӣ рӯзноманигори тоҷик мегӯяд ки бо вуҷуди аз ҷониби роҳбарияти кишвар ҳамаҷониба тарғиб гаштани либосҳои миллӣ ба баркунандагони атласу адрасу чакани тоҷикӣ дар назари аксарият, махсусан онҳое ки худро ба маънои томаш замонавӣ мегиранд, шахсони деҳотӣ менамоянд. ба қавли ин тоҷикони гӯё замонавӣ сокини шаҳр ҳамонест ки либосҳои нав ба нави аврупоиро ба бар бикунад ва тоҷикият фақат дар музофоти кишвар боқӣ монад, бехабар аз он ки пойтахт рамзи асосии шинохти миллат аст ва ҳар хориҷие бо дидани миллияти он, махсусан дар тани сокинонаш ҷилва кардани либоси хосаи миллӣ ба то чӣ андоза миллӣ будани кишварамон баҳо медиҳад. дар байни тоҷикон либосҳои махсуси миллӣ аст, аммо мутаассифона бо таъсири маданияти шаҳрдорӣ либосҳои миллии мо ранги маҳаллӣ гирифтанд ва мардуми ки масалан либоси миллӣ ба бар мекунад дар назари одамон мисли як шахси деҳотӣ ба назар мерасад. ниҳодҳои дахлдори кишвар ҷиҳати ҳамагониву ҳамапазир шудани либосҳои миллӣ махсусан занона дар доираи нақша чорабиниҳои заруриву манфиатнокро пайваста доир менамоянд. шояд аксарият дарк намудаем ки чорабиниҳои ҷалби мардум ба либоси миллӣ бештар ба занони кишвар нигаронида шудааст ва дар ин раванд либосҳои миллии мардонаи мо сарфи назар мешаванд. сабаб дар он аст ки фақат либосҳои миллии занонаи мо дар мисоли атласу адрасу чакан солҳои охир аз ҷониби тарроҳон коркард шудаву ба мавсиму асри нав мувофиқ карда шудаасту халос. вале дар ин миён на ҳама коркарду тарҳи нави тарроҳони мо аз матои либосҳои миллӣ қобили қабулу ҷавобгӯ ба оинҳои шарқиёна ҳамон аст. ҳамзамон аксари ин коркардҳо фақат барои фаслҳои баҳору тобистон нигаронида шудааст. суоле пайдо мешавад ки агар ҷомаву чакману ҷелаки мардонаву занонаи ниёгонамонро сарфи назар бикунем, пас дигар чӣ либоси ба фаслҳои сармо мувофиқ ба бармекардагӣ доштему дорем. саади маҳдӣ рӯзноманигори тоҷик мегӯяд ки либосҳои мардонаи миллии мо фақат дар замони худ дар хуру лозимӣ буданд. дигар дар асри нав намешавад онҳоро дар ҷараёни кору ҷашнҳо ба бар кард ва аз ҳамин сабаб либос як тараф истад. ҳатто мо кӯлоҳи миллӣ надорем ки айни сармо ҳам сарамонро гарм нигоҳ дорад ва ҳам дар ҷои кор бо ба сар кардани он хиҷолат накашем. мо як либоси масалан расмии миллӣ ки дар тамоми корубору фаъолият бипӯшем, дар расмиёт он либосро бипӯшем ки ҳам миллӣ бошад ҳам шармовар набошад, хиҷолат накашад шахс, ҳамин гуна либос мо надорем қариб. масалан доим мо амрӯи устодон мегӯем ки як кӯлоҳи миллие надорем ки дар сар гузорем ки масалан ҳамон сарамонро ҳам гарм гирад, ҳам расмиёти худро иҷро кунем, ҳам айб набошад дар ҷои кор. мутаассифона ҳамин гуна кӯлоҳ ҳаст, вале кӯлоҳи миллӣ нест, ё аз русӣ ба мо гузаштааст ё аз аврупоӣ. дар ҷамъияти имрӯза он мардуме ки ба кору бору фаъолияти соҳибкорӣ машғул ҳастанд, дар мори либоси расмӣ қабул шудааст. масалан барои мардҳо кашими кастум, куртаи сафед ва гарданзеб. барои занҳо низ ҳамин гуна як нав, занҳое ки дар мансабҳои давлатӣ кор мекунанд, ҳамин гуна як костюмчаҳои хурд бо курта ва либосҳои махсусе ки ҳозир мебинем дар бадани мансабдорони мансуби зан. рӯзноманигори тоҷик саади маҳдӣ мегӯяд ки раванди сохтани як либоси расмии миллӣ дар кишвари мо аз ҷониби тарроҳон ба оҳистагӣ амалӣ гашта истодааст, вале онҳо набояд дар раванди сохтани ин либоси ҳам расмиву ҳам миллӣ рангҳоро сарфи назар бикунанд, зеро аксарият ақида доранд ки баъзе рангҳо, махсусан ранги зард, рамзи нокомӣ аст. фикр мекунам ки ин ба оҳистагӣ пайдо мешавад ва ба оҳистагӣ рушд мекунад ва албатта масъалаи матоъ ва масъалаи ранги матоъ ҳам бояд ки диққат ҷиддӣ дода шавад. мо набояд масалан рангҳои гуногунро сарфи назар кунем. рангҳо ин хоси табиат ҳастанд. мо набояд аз ранги зард ё аз ранги осмонӣ ё аз ранги кабути серанг ё ки сабзи серанг ё сабзи камранг умуман либосҳои дигар дурӣ ҷӯем, чунки ҳамин рангҳо ифодакунандаи табиати гирди атрофи мо ҳам аст. замони муосир собит намудааст ки аксари либосҳои миллӣ вобаста ба давр бояд зоҳири тозаву замонавӣ ба бар намоянд. дар акси ҳол шабеҳи дигар арзишҳои миллӣ, либоси миллӣ низ дар марзи нобутӣ қарор мегиранд. масъала ҷиддист. ниҳодҳои дахлдор сари ин масъала бояд ҳамеша даст ба кор бошанд.